салом бинандаи гироми қадр, ин барномаи хабар барои туст. Манзурат ва ман Солеҳ Нуралӣ дар хизмат. имрӯз ду хабар дорем ки яке одатҳое ки маҷбур мекунанд пулро харҷ кунем ва дигар дар бораи сигарҳои электронист. Инак рафтем. одатҳое ки маҷбур мекунанд ки пулро харҷ кунем. эҳтимол ҳар яки мо дар ҳайрат афтодем ки пуле ки ба наздикӣ гирифта будем куҷо меравад. психологҳо боварӣ доранд ки мо худамон бехабар пуламонро харҷ мекунем ва ба ин одатҳои мо гунаҳкоранд. биёед якҷоя муайян кунем ки ин кадом одатҳо ҳастанд. якум, шумо захира кардан наметавонед. розӣ ҳастем ки сарфа кардан на ҳамеша имконпазир аст, аммо ин маънои онро надорад ки шумо комилан ҳама чизро ки дар ҳисоби шумо мавҷуд аст сарфа кардан метавонед. қобилияти сарфа кардан маҳоратест ки бояд инкишоф дода шавад ва бисёриҳо ба он шубҳа доранд ва мегӯянд ба ҳар ҳол наметавонанд. психологҳо ин равишро доми равонӣ меноманд ки моро ба гузаштан аз сатҳи нави молиявӣ боз медорад, зеро ҳама чизе ки номаълум аст майнаи моро метарсонад. кӯшиш кунед ки як одати нав ва муфидро инкишоф диҳед. ба он чизе ки шумо дар айни замон ба он ниёз надоред фикр накунед ва ба маблағи ҷамъ кардаатон даст нарасонед. дуюм, шумо аз чизҳои зебо гузашта наметавонед. аксар вақт ин мушкилот ба занон шинос аст. занҳои муҳтарам, боре аз худ пурсидед, як чизи зебо вуҷуд дорад, пас чаро ман онро харида наметавонам? ҳамин тариқ мо бо стресс мубориза мебарем. худро идора кардан, дар мағоза маблағи калон нагузоштан он қадар осон нест. мо дар инҷо розӣ ҳастем. аммо агар шумо медонед ки шумо дукони дӯстдоштаи худро бе либоси нав тарк кардан наметавонед ва дар айни замон шумо наметавонед ин гуна хароҷотро пардохт кунед, кӯшиш кунед ки ин роҳро интихоб накунед, то ба дукони чизҳои зебо часпида нашавед. хулас, инак мегузарем ба хабари навбатӣ. сигарҳои электронӣ имрӯз онҳо бисёранд ва онҳоро ба таври гуногун ном мебаранд, ба монанди вейп, HQD, сигалайт. аммо принсипи истифодаи онҳо як аст. ин дастгоҳест ки буғи никотинро тавлид мекунад ки шахс ба шуш нафас мегирад. истеъмолкунандагон ва истифодакунандагони онҳо мегӯянд ки онҳо безараранд ва ин тааҷҷубовар нест. ва тарафдорони тарзи ҳаёти солим ва табибон ин одатро барои бадан зараровар медонанд. ба гуфтаи табибон, сигарҳои электронӣ метавонанд ба рушди бемориҳои вазнин ва ҳатто марг оварда расонанд. созмони ҷаҳонии тандурустӣ аллакай даъват кардааст ки паҳн ва истифодаи сигарҳои электронӣ маҳдуд шавад. ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ аз он нигарон аст ки кӯдаконе ки ин маҳсулотро истифода мебаранд дар оянда 3 баробар бештар аз маҳсулоти тамоку истифода мекунанд. ин созмон тавсия медиҳад ки ҳукуматҳо муқаррарот ҷорӣ кунанд то шахсони тамокукашро аз оғози истифодаи тамоку манъ кунанд, гуфта мешавад дар гузориши ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ. ҳамасола ҳодисаҳои заҳродудшавӣ аз сигарҳои электронӣ бештар мегардад. дар оғози сол як навраси 12-сола дар қаламрави Олтой бар асари тамокукашии веб фавтидааст ва бисёре аз кишварҳои ҷаҳон аллакай алайҳи сигарҳои электронӣ аз ҷумла Туркия, Канада, Ҳолланд ва Сингапур баромад карданд. ин кишварҳо воридот ё истифодаи сигарҳои электрониро иҷозат намедиҳанд. оқибатҳои ҷиддиро на танҳо сигарҳои электронӣ, балки сигарҳои муқаррарӣ низ ба бор меоранд. тибқи маълумоти созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ, ҳамасола дар саросари ҷаҳон зиёда аз 8 миллион нафар мефавтанд. сигор боиси бемориҳои ҷиддие ба мисли нокомии дил, сактаи дил ва ҳамчунин саратони шуш мегардад. дуди тамоку тақрибан 80 моддаи кимёвӣ дорад
ки метавон марговар донист. аксарияти тамокӯҳо никотин доранд ки ин моддаи психоактивӣ мебошад. ҳангоми тамокӯкашӣ никотин боиси вобастагии равонӣ ва ҷисмонӣ мегардад. имрӯз тибқи маълумоти созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ шумораи тамокӯкашон дар ҷаҳон беш аз 1 миллиард нафарро ташкил медиҳад ки тақрибан 80% онҳо дар кишварҳои дорои даромади паст ва зиндагии миёна мебошад. инак вазъи ҳаво барои ҳафтаи оянда ки ҳавошиносон тахмин мекунанд. пагоҳ ҳавои абрнок дар назар аст ва ҳарорат аз плюси 18 то 13 градус. 31 октябр низ ҳаво абрнок ва ҳарорат рӯзона 13 градус ва шабона 11 градус. 1 ноябр ҳаво 17 градус рӯзона ва 10 градус шаб. санаи 2 ноябр ҳаво 19 градус рӯзона гарм мешавад ва 12 градус шаб. 3 ноябр ҳаво 18 градус рӯз гарм мешавад ва 11 градус шабона. 4 ноябр ҳарорат 17 градус рӯзона ва 12 градус шабона пешгӯӣ карда мешавад. ин буд барномаи навбатии хабар барои ту ки манзури шумо гардондем. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯзу хонободу хотирҷам бошед ва дар ин рӯзҳои гарм ё сард худро эҳтиёт кунед то ба зуком гирифтор нашавед. хайр бинандагони азиз, то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.